саволи дигар. бобоҷон ба хотири нодориву камбағалиам занам ба бефарзандиамро баҳона овардаву гуфт ки ман меравам. ман гуфтам ки агар равӣ ҳам ман ҷавобатро намедиҳам, вале ӯ рафт. бисёр зани нописанд буд. баъди чанд вақт шунидам ки шавҳар кардааст, вале ман то ҳол ҷавобашро надодам. агар барои талоқ доданаш равам, шояд зиндагиаш вайрон шавад. шумо ба ман гӯед бобоҷон, ман чӣ кор кунам? яъне ин мард, бародарои азиз ва гиромӣ, ака худо нигаҳ бидора ки вақте зан ба хотири нодорӣ аз ту ҷудо мешавад, вақте ки ин ҳолате ки ба сари ин мардак омадааст, имкон дора бародаро ки худои меҳрубон ҳамин мардаки нодора бо доро куна. имкон дора ва имкон дорад ки ҳамон мардаки дороеро ки рафта гирифтааст ӯ нодор шавад. имкон дорад. як қиссае ба ёдам омад, бародари азиз. мегӯяд як мард ҳамроҳи занаш дар пешон мурғ мондагиву ҳар дакшон майда када хурдестанд. ҳамин замон мега як гадое, як талбандае вориди ҳамон хона мешавад. вақте бӯи мурғ мега ба машомаш ки мезанад, хилас дилаш гум мезанад. дар дилакш мисол хоҳиш пайдо мешавад ки худо ака дар дили ҳамиҳо як раҳмеро ҷо кунаву аз ҳамон мурғ мақсад ягон тикааки мара битан. вақте соҳиби хона мардак мебинад, занша мега ки бираврад аз дар берун кун. мегӯяд ягон тикааки мурғаш наметӣ, мақсад хай гадовай болои хурдан монда омадай. мегӯяд не, ман тара гуфтам аз дар берунш кун. хилас зан аз мардакаш итоат мекунаву гадора мегӯяд ки хай мардакам ака сиёсат кесай, ака бубро хоҳиши зиёд. мақсад ин амри ман набуд, амри шавҳарай. хилас гадо ин хонаро тарк мекунад. солҳо мегзара, бародари азиз. ҳамин марде ки кабоб мехӯрд, мурғ мехӯрд, оҳиста оҳиста ҳамин молаш гум мешававу бигем ба истилоҳои имрӯза банкрот мешававу бепул мемонад. ва дигар имкони зиндагӣ ки пайдо намекунад, дигар ҳатто барои худаш ки дигар хурдан ёфт намешавад, дигар занаш меброя меравад, мегӯяд хай мардак аку хилас дигар худат дар худат дарди сарӣ, ман дигар чӣ кор кунам? зан меброя меравад, мардак талоқш мекунад ва шавҳар мекунад. боз ҳамин зан мегӯяд дар як шавҳаре меафтад ки ин шавҳарам бисёр молу мулк дорад. айнан мега ҳамин тарзе ки мега бо шавҳари аввалаш буд, ҳамин нишаста кабоб мехӯрдан, мурғ мехӯрдан ки як талбандае даромад. як талбанда даромаду ин мардак, ин шавҳари дуюмаш бигем, аз шавҳари аввалаш хеле одами мусалмон, одами бораҳм. мега дарҳол занша гуфт ки бигир, гуфт ҳами мурға гуфт бар ҳамун талбандаро бидем. мега занш дига ин занак бисёр шод шид, хурсанд шид, овард мега ҳамун бо зарфуш ҳамун мурға дар дасти талбанда доду, талбанда даҳақшон дуо каду биромад рафту, лекин занак гирья карда пеш шавҳарш омад. гуфт чаро гирья мекунӣ? барои ҳамон як мурғи додагӣ? гуфт не. гуфт ҳамин марде ки ҳозир назди ҳавлии мо омаду талбандагӣ кард, ҳамин шӯи аввалаи манай, шавҳари аввалаи манай. ман шинохтамаш. ин мардак мегӯяд ту тааҷҷуб накун занак. ана ҳамун талбандае ки омада буд хонаи шумову ва шумо ӯро мурғ нодода аз хона пеш карден, ҳамун талбанда гӯ манам. бубинем бародари азиз, бубинем ки дунёро бинем, гардишро бинем.
талбанда доро шид, зани дороро гирифт, доро талбанда шиду, занашай дасташ рафт. барои ҳамин ба хотири надоштан, ба хотири норасоӣ бояд ки ҳеҷ вақт зан аз дасти мард берун нашин. хоҳарои азиз, ки ин қиссаҳо як дар дунё ин ҳолатҳо шудааст. шайх саъдӣ мегӯяд ки ба давлат манозу ба меҳнат малол, ки ин ҳардуро зуд аз завол. ҳамин аст расми сарои дурушт, гаҳе пушти зину, гаҳе зин ба пушт. муросои дунё, муомилаи дунё ҳаминай. вале ин саволе ки бар ман дод, хабарҳои аввалаш ҳамин буд ки аз ҳисоби камбағалин баромад рафт. вале вай шавҳар кардааст. ҳолон ки шавҳар ин мардак талоқш накарда. барои ҳамин ман ба ин бародар гуфтаниям ки шумо бояд, зиндагии вай вайрон мешавад, намешавад, шумо бояд вай талоқ кунед. зеро ки ӯ зани ӯ ки шуд, вай зани вай ҳисоб намехӯрад. аз рӯи нигоҳи шариат то и талоқш накунаву идда напоя, ӯ мардак агар беталоқ беидда ӯра агар никоҳ карда бигира ҳам, зиндагиш ҳаромай. муомилаи зану шавҳаришон зино ҳисоб мехӯрад. барои ҳамин ин мард бояд рафта бага ҳамин зана ман талоқ накарда будам. ака модоме ки ту заниш кестай, майлаш дига ака ман ира занӣ намекунам. лекин барои зиндагии ӯ мардак ҳалол шидан, зана дар ҳамҷа се талоқ мекунӣ, вай баъди се талоқи ту идда мепоя, яъне ҳамун се моҳонае ки дора мепоя. баъд ин мардак метавонад ки айсар никоҳ кунаву бигирад, зиндагиш баъд ҳалол мешавад. агар то ҳозир ҳамун мардак огаҳӣ надошта боша, ин зан бага ки ман талоқшидагиам, инҷа мард гунаҳгор нест. лекин ба ҳар ҳолам бояд мардак мепурсид. агар ягон одами шоҳидӣ дода бошад ки ҳамин занак талоқш гирифтагия, онҳо гунаҳгоранд, касои шоҳидӣ додагиянд. лекин агар накофта боша ҳам, яъне таҳқиқ накарда боша ҳам, дар инҷа мардак ҳам гунаҳгор мешавад. яъне бояд нафарҳоеро пурсад аз наздикошай, ҳамсоёшай ки ҳамин талоқ шидагӣ ҳаст ё на. ана барои ҳамин зиндагии ӯ ҳалол шуданаш ҳамин кора кардан дар кор. агар яке рафту ӯ одам мисол бо и зан зиндагӣ карда ягон фарзанде ба дунё омад, ё дар шикамаш мисол фарзанд дора, ин фарзандҳо бародар аз роҳи ҳалол омадагӣ нестанд, лекин фарзанд ҳисоб мехӯранд. яъне ӯ доғи валади зино, яъне фарзанди айрои зинора, ҳамин доға ҳамин падару модар сабаб шидагиянд дар ҳамин фарзанд, яъне дар делаи ҳамо бигем як доғ мондан, лекин вай фарзандшон ҳисоб мехӯрад. агар дар шикамам ки бошад, ӯра ҳеҷ вақт гӯем аборт кардан дар кор нест ки бигем ин ҳаромияй, вай фарзанди шумоай. вале анамин кора кунем то ки зиндагии ӯам мақсад ҳалол шававу ва ҳозир ки ӯ бо ӯ зиндагӣ дорад, гуноҳш ҳозир дар сари шавҳари аввалаш ҳам ҳаст. ира дарав мақсад талоқ карданд, вале зеро ки ӯ зани тай то ҳозира.